таҷриба бо пуфак. Пуфакро дам кунед ва ҳангоме ки он аз ҳаво пур шуд, ба боло бардошта сар диҳед. Он гоҳ мебинед ки пуфак дар натиҷаи шиддати баланди берун шудани ҳавои дохили он чанд метр парида меравад. агар ба ин ҳодиса диққат диҳед, мушоҳида мекунед ки хати парвози пуфак муқобили самти баромади ҳавои дохили он мебошад. ин таҷриба шакли парвози тайёраи реактивиро равшан нишон медиҳад. муҳаррики автомобил кадом навъи энергияро истифода мебарад. автомобил ба воситаи энергияи сузишвори бензин ба ҳаракат медарояд. бензинро аз нафт ҳосил мекунанд ва мисли он бензин низ дорои энергияи офтоб аст, ки дар шакли энергияи кимиёӣ мебошад. вақте бензин дар камера, ки силиндри муҳаррик меноманд, месӯзад, таркиш ба вуҷуд меояд ва газҳои дар натиҷаи ин ҳодиса ба вуҷуд омада поршенро ба ҳаракат медароранд. поршен бошад ба воситаи системаи мураккаб ба зонувар, яъне калимчати вал, пайваст шудааст. вақте зонувар ба ҳаракат медарояд, чархҳои мошин давр мезананд ва мошин ҳаракат мекунад. ҳамаи энергияи кимиёвӣ ба энергияи гармӣ мубаддал мегардад ва гармӣ бошад дар навбати худ ба энергияи кинетикӣ ё ҳаракатдиҳанда табдил мешавад. манбаи барқароркунандаи энергия. манбаи энергия материал ва ё маҷмӯи материалҳост, ки аз онҳо энергия ҳосил мешавад. агар энергияи доимӣ ҳосил карда шавад ва ин манбаъ тамом нашавад, он манбаъро манбаи барқароркунандаи энергия меноманд. офтоб, шамол, баҳр, об аз ҷумлаи манбаъҳои барқароркунандаи энергия мебошанд, зеро онҳо дар сатҳи замин доимиянд. ангишсангу нафт ва гази табиӣ манбаи барқароркунандаи энергия нестанд, зеро дар қишри замин вуҷуд доранд ва дар натиҷаи истифодаи мунтазам оқибат тамом мешаванд.